ассалому алайкум мухлисони канали Саудутиҷӣ. Бародаро ва хоҳарои азиз, ҳама каса созаи хубен, саломатиётон хубай, настренатон созай. Имрӯз бо як навори пачкаи дига барои шуморо тайёр кардем. Навори хонаҳои фурӯшиай, заминҳои фурӯшӣ мешава, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои фурӯшӣ мешава. Бародаро марҳамат ҳамин видеоро то охиша тамошо кунем. Боварӣ дорам ки ягон замин ё хонаи заминӣ ё квартираи арзон мехарен, касе ки сум дора. Марҳамат тамошо кунем ва барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепила биҷихем, бо мо хеле хирсан мешем. Як рӯз пас ду рӯз пас барои шуморо наворои хуб мекунем. Тамошо кунем бародаро, дастгириро фаромӯш накунед ва касе хона, мошин ё ягон чи дига дошта боша барои реклама кардан дар канали мо мефораш реклама куна, инами рақамҳода через WhatsApp ба мо равон кунед. мо барои харидорора як рекламаи чоткиш мекунем. Рафтем. бародаро ва хоҳарои азиз, навора инак сарш кардем. Заминҳои фурӯширо гап мезанем, баъд хонаҳои заминӣ, баъд квартираҳои фурӯшӣ мешава. Битонен як ҷода ёнбош кунен, гапакҳои моро гӯш кунен ки мо чӣ гуфтесем. Замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Норак. Дар шаҳри Норак бародаро 4 сотиқ заминай. соҳиби ҳамин замин гуфтагие ки замини фурӯшӣ қарор дорад дар деҳаи Чалчал. 4 сотиқ замин гирдаш маҳкам кардагӣ будай. Бародаро уна ба смен блок маҳкам кардагӣ ба фикрам срочни мефурӯшум уша гуфтагӣ. харидори аниқ боша занг бизана, бо арзонам мешава. илтимос беҳуда занг назанед. қарор доштаи дар шаҳри Норак 4 сотиқ замин, нархиш 55 000 сомонӣ. чӣ хел нархи арзонда. ина номрои телефонаш, занг бизанед. дар видеои пешина бисёри бародаромо нависта буданд ки заминҳои фурӯшӣ арзонтар монад. ба ҳамин хотир бародаро ина як замини фурӯшӣ дига қарор дорад дар шаҳри Душанбе, раёни Рудакӣ. соҳиби замин гуфтагия ки замини фурӯшӣ қарор дорад дар Чоряк Калон. 2 сотиқ заминаш барои ришт кардан, барои хона кардан тайёр аст. 3 сотиқи дигаш баланди пастияй, ов наздикиш да будай, ана ови чашма ҳам доштай, ё ки вадакачка ҳам доштай. аз шаҳри Душанбе ҳамагӣ 4 километр дуртарай. ҳамсоё ҳастанд, омадагӣ зиндагӣ доранд. ов светаш будай, чӣ хеле гуфтам бародаро, таксиё то ҳамин замина 5 сомда меёранта. қарор доштаи дар шаҳри Душанбе, раёни Рудакӣ 5 сотиқ замин, нархиш 30 000 сомонӣ. бародаро бо мегӯем ки нархи арзон нестай. ина 30 000 да метавонӣ ки 5 сотиқ замин аз шаҳри Душанбе, раёни Рудакӣ бихарӣ. дӯстони азиз, эълона давом метем. мегзарем ба як замини фурӯши дига. қарор дорад дар ноҳияи Данғара. 6 сотиқ заминай. бародаро телефони камтар хира қати гирифтагия, сурат камтар хирай. хуб, дар ноҳияи Данғара 6 сотиқ замин, ана фундаменти 4 дархонаш рехтагӣ будай. айраи калон 20 метр дуртар будай. ноҳияи Данғара деҳаи Якатут. ду тарафаш маҳкам кардагӣ будай. 6 сотиқ замина, ду тарафаш маҳкам кардагӣ будай. нархиш 25 000 сомонӣ. бародаро 25 000 сомонӣ дар ноҳияи Данғара 6 сотиқ замин. марҳамат, касе харидоре, номрои телефонаш ҳастай, занг бизанед, маълумоти бештара аз соҳиби замин бигиред. аз ки ҷое ки хона, замин ё квартира дар кора бародаро, дар комментария бинависед. ман насиб агар арзонтарша ёфтам, барои шуморо инами хел рекламаш мекунам. дӯстони азиз, эълона давом метем. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепила битонен, агар биҷиқем бо тенҷибат мешава. як замини фурӯши дига қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. 6 сотиқ заминай, ана фундаментош чӣ хеле десен рехтагӣ будай. бародаро соҳиби замин гуфтагия ки ана замин 6 сотиқай дар Жилпром навистагиай, назди мактаби 43. фундаменти 3 дархонара рехтагӣ будиянд. баланди фундамент бародаро 1 метрай. чӣ хел фундаменти бақувват рехтагӣ будиянда. ов дар наздикӣ ҳавлӣ будай. 6 сотиқ замин дар шаҳри Кӯлоб, нархиш 30 000 сомонӣ. бародаро чӣ хел нархи арзонда, бовар кунед. ина номрои телефонаш ҳастай. марҳамат, касе сум дорен, инами замина бихарем, фундаментош рехтагиай. месозӣ хонара, дар хона медрои, зиндагӣ мекунӣ, ҷош созай. бародаро ва хоҳарои азиз, мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ. як хонаи фурӯши дига, нархиш арзонай. бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ. 6 сотиқ заминай, 6 дархона. хона ремонт дора гуфтагия. бародаро мумкин даринаш ремонт дошта бошаву хай беринаш ремонт надора. бародаро чӣ хеле десен дар трезаш часпондагӣ будай.
соҳиби хона гуфтагия ки дар ноҳияи ҳамадонӣ пишти молбозор да будай ди дар хона қатъи баняву қатъи кайлдорш будай бардуро нархиш 70,000 сомонӣ мега 6 сотиқ замин ана 6 дар хона нархиш 70,000 сомон дар ноҳияи ҳамадонӣ будай бардуро номерои телефонаш ҳастай марҳамат занг бизанед. дӯстони азиз мегзарем ба як хонаи фурӯши дига ишам нархиш арзон ай қарор дорад дар шаҳри хуҷанд 5 сотиқ замин ана территорияи терминал будай бардуро қариби терминал да будай хонао коробкае гуфтагиай адрес болои терминалай бардуро техпаспорт дора техпаспорт доштае бардуро яъне ки ҳуҷҷат доштае адресиш шаҳри хуҷанд 6 сотиқ замин бахши бардуро 5 сотиқ замин нархиш 75500 сомонӣ мега арзон алиш мешидай марҳамат номерои телефонаш ҳастай занг бизанед маълумоти бештар аз соҳиби хона бигиред. дӯстони азиз мегзарем ба як хонаи дига ишам нархиш арзон ай қарор дорад дар шаҳри ҳисор 3 дархона 2 сотиқ будай бардуро 3 дархонаву 2 сотиқ замин хона чӣ хеле десем бардуро ремонт дора соҳиби ҳамин хона гуфтагия ки хонаи фурӯшӣ маҳаллаи уртабыз шаҳраки шарорада қарор доштай харидори аниқ боша арзон мешава бардуро хонаи беҳтаринае некина ремонти хушрӯам доштай дарат резашам фасонай ремонти хубам кардагӣ будай 2 сотиқ замин 3 дархона нархиш 75000 сомонӣ чӣ хел нархи арзонда бовар кунед ина номерои телефонаш ҳастай касе харидори аниқен занг бизанед. бисёри бародарои ғарибмон бародарое ки мисол ай тоҷикистон тамошо кардесанд бисёр менависанд ки ай шаҳри душанбе хона бимонед хонаи заминӣ боша нархиш арзон боша гуфта буданд ба ҳамин хотир бародаро ина як хонаи арзони дига ай шаҳри душанбе ёфтем хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе 5 сотиқ заминай 5 дархона хона як этаҷае райони сомонӣ гуфтагиай хонао ремонт дора пишти бозори кушониён гуфтагия бардуро чӣ хеле гуфтам бардуро адрес шаҳри душанбе 5 сотиқ замин 5 дархона ремонти хубам доштае чӣ хеле десен ана дар трезош намисол лампочка пол потолок қолинои хушрӯам доштай нархиш 120,000 сомонӣ мега ина номерои телефонаш занг бизанед хонаи арзон аз шаҳри душанбе бихаред. дӯстони азиз касе тамошо кардесай бига ки ҳо ака тамошо кардесам мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе якхонага квартира дар 6 этаж қарор доштай ана 30 квадратни метр райони политехникум дом новостройка хона без ремонт коробка соҳиби ҳамин квартира гуфтагия ки ана дом 6 этажа будай ҳамин хона дар 6 этаж қарор доштай дом бучидагиай ай политехникум 1 километр дуртарай чӣ хеле гуфтам бардуро дар шаҳри душанбе политехникум набудай якхонага нархиш 120,000 сомонӣ хонао без ремонт коробка будаанд 120,000 сомонӣ ина номерои телефонаш занг бизанем бародарҷоном. дӯстони азиз як квартираи фурӯши дига қарор дорад дар шаҳри хуҷанд якхонага квартира дар 9 этаж қарор доштай дар 9 этаж бародаро бахшиш хоб 36 квадратни метр 31 микрорайон дом новостройка будай хона без ремонт коробка соҳиби квартира гуфтагия ки як комната дар 9 этаж қарор доштай дом новостройка лифт кор мекардай хоб бародаро дар пеши раҳи калон будай нархиш 121,000 сомонӣ мега бисёри бародаро нависта буданд ки аз шаҳри хуҷанд квартираи арзон мо ба ҳамин хотир бародаро ина 121,000 да шумо метавонед ки якхонага дар 9 этаж аз шаҳри хуҷанд бихаред номерои телефонаш ҳастай бародаро номерои тоҷикистона метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз мегзарем ба як квартираи фурӯши дига қарор дорад дар шаҳри бухтар
якхонага квартира дар якум этаж қарор дошта 37 квадратни метр дар шаҳри бохтар дар тец будай бардро дом навастройка хона без ремонт коробка. соҳиби квартира гуфтагия ки хона дар доми ошёна будай дар якум этажаш дар назди телестудия будай бардро телестудияи шаҳри бохтар. якхонага нархиш 165 000 сомонӣ хона без ремонт коробка чӣ хеле десен. марҳамат, номерои телефонаш ҳастай, занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. мегзарем ба як квартираи фурӯши дига қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ. номи пешинаш румӣ. духонага квартира дар якум этаж қарор дорад 65 квадратни метрай. домои пешинай хона ремонт дора гуфтагиай. туалет ванаш алоҳидай, яъне ки отделнияй. духонага дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ нархиш 130 000 сомонӣ бардору. марҳамат, на касе харидорен квартираи арзон духонага 130 000 сомон. метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти бештара аз соҳиби ҳамин хона бигирен, беҳтарин нархай бовар кунед. дӯстони азиз, касе то охири видеоро тамошо кард, дар комментария рақам 1 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо кардем. як дона лайки бепула буфоратон бимонед. аз ки ҷое ки хона замин ё квартира дар корай дар комментария бинависед. ман агар арзонтарша ёфтам барои шуморо реклама мекунам. то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша бардоро ва хоҳари азиз.